ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. дар ҳамин зери комментарияи канали мо бисёртар аз ҳама чиз бисёртар дар бораи ангуштарӣ суол карда мешавад ва ман ҳам мегуфтам ки баъзеашро баён мекардам ва баъзеашро мегуфтам видео мекунем, яъне ҳамин вақташ ҳам омад. иншоаллоҳ ба хоси аллоҳ ҷалла ҷалолуҳу тамоми масоилҳое ки ба ангуштарӣ дахл дорад баён мекунем ва кадомеашро ки шумо дидед нест боз комментария кунед, иншоаллоҳ ё навор мекунем ё дар ҳамҷа ҷавоб мегардонем. кори мо ҳам хеле осон шудааст, мо ҷавоби аниқтар мегардонем. оғоз мекунем. агар касе дар хоб ангуштарӣ бубинад, далел бар он буд ки аз худованд ба ӯ хайру некӣ расад. ва агар касе ба ӯ ангуштарӣ дод, ба мақом ва подшоҳӣ бирасад. агар муносиби он бошад, агар аҳли подшоҳӣ бошад, подшоҳ мегардад ва агар аҳли он набошад, дар кори тиҷорат комёб мегардад. агар султон ба вай ангуштарӣ дод, далел он буд ки подшоҳи минтақа ӯро дар минтақа ҳоким мекунад ва ё ин ки бар вай бадӣ мерасонад ё ба хешовандони ӯ. агар бубинад ангуштарии ӯ гум шуд ё касе дуздид, далел он буд ки дар корҳояш офату душворӣ ворид гардад. агар бубинад ки ангуштарии ӯ шикаст ва ё нигини ӯ бемонд, далел он буд ки бузургиву ҷои ӯ беҳ шавад ва обрӯву ҳайбати ӯ ба ҷо бимонад. ва агар бубинад нигини ангуштарии ӯ гум шуд, далел он буд ки обрӯю ҳайбати ӯ коста шавад, вале дар ҷояш боқӣ мемонад. агар бубинад металли ангуштарӣ ба вай писанд нест, таъбираш чунин буд ки моли ӯ зоэ шаваду аз подшоҳ ба вай хашм бирасад ва ҳозир бошад. мо ангуштариро бо металлҳое баён мекунем. агар бубинад ангуштарии ӯ аз сим бошад, далел он буд ки ҳар чизе ки ӯ дорад ҳалол буд. ва агар ангуштарии ӯ аз тилло буд, далел он буд ки ҳар чизе ки ӯ дорад макрӯҳу ҳаром буд. ангуштарии аз оҳан буда ба қуввату тавоноӣ ишорат мекунад. ва агар он ангуштарӣ аз чӯяну пӯлод бошад, далел он буд ки дар бораи оҳан он чизе ки гуфтем. агар он ангуштарӣ дар дасти ӯ қарор дошта аз мису биринҷ бошад, аз одамони бадасл ба ӯ манфиат мерасад. ва агар аз булул бошад, далел он буд ки аз мардуми ома ба вай манфиат мерасад. ва агар бубинад ки ба касе ангуштарӣ ба ӯ дод ва ё амонат гузошт, вале ӯ қабул накард, далел он буд ки аз авлоди онҳо зан мехоҳад, вале онҳо рад мекунанд ва ӯро ба занӣ намедиҳанд. агар бубинад ангуштарии худро худ шикаст, аз аъёлаш ҷудо мешавад ва ё ин ки ба ғарибӣ меравад. агар бубинад дар ангуштарии ӯ ду нигин асту яке аз онҳо меафтаду нопадид мегардад, далел он буд ки шахси чунин хоб дида аз ду гуноҳи бузурге ки дорад, аз яке аз онҳо тавба карда пушаймон мешавад. аслан дидани ангуштарӣ дар хоб ба 4 ваҷҳ аст: мамлакат, зан, фарзанд ва мол. ин буд якчанд маълумот ва ё масоиле ки дар бораи ангуштарӣ буд. касоне ки хоб диданд, даромада тамошо кунанд ва ҳар чизе ки набошад боз мо ҷавоби пурра ва аниқ мегардонем. боқӣ сарбаланду пирӯз бошад.